Замоне ки Маҷнуна аз ишқи Лайли вақте ки беқарор ҳот девона кашид, ба хонаи Каъба бурданаш ки ҳаҷ бики, тавоф бики, шояд ки ҳамин дарди ту даво бишавад. Дар гирди ҳарам ба пеши як намозхоне гузашт ки ӯ ба Маҷнун нигоҳ кард, гуфт ки эй девона, гуфт ба пеши намози ма гузашти, намози маро биридӣ. Гуфт ки на, гуфт ту намозхон набудай, ту ошиқи Худо ҳам набудай. Агар ба пеши ту ҳар чизе ки гузар кана накана, ту бояд ки дидаҳои дили ту ҳама ва ҳама бояд ки мустақим ба Худованд ҷалла ҷалолаҳу бошад. Ту вақте ки мара дидӣ ки ба пеши намози ма гузаштӣ, гуфтӣ пас ту ошиқи Худо нести, намози ту қабул нест. Гуфт намозхон ҳаму хел намозе бихона ки ба мисли Абубакри Сиддиқ разияллоҳу таала анҳу, ки ҳазрати Абубакр дар намоз пештар омаданша мардум намехостанд, ба хотире ки намоза аз такбири таҳрима то салом додан ба ҳакак задану гиря қатӣ мехонд аз тарси Худора. Ҳар як ояи мутабаракаи Қуръона ки тиловат мекард, дили ҷигараш ҳамаш об мешуд, овози қироатша намефаҳмиданд. Ба ҳамин хотир Оишаи Сидиқа мегӯяд ки падари мара мардум имоматиша намехостанд, ба хотире ки қироатша намефаҳмиданд. Ҳатто ки шаш саф аз қафо мега тапидани дили ҳукати ҳазрати Абубакри Сидиқ ба гӯши мардум мерасид, намоза и хел мехонд.